велосипедронӣ ки яке аз воситаҳои ҳаракате аз лиҳози экологӣ безарар ва ба саломатӣ фоидаовар мебошад, солҳои охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун намуди маъмули варзиш ва алтернативаи воқеӣ ба нақлиёти шахсӣ рушд карда истодааст. Вобаста ба ин, бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳи Данғара баргузор гардид. нахуст раиси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара Саломзода Сиҷоуддин, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гулаҳмадзода ва раиси Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон Озодхон Давлатшоев суханронӣ намуда, мусобиқаи ҷумҳуриявиро ифтитоҳ бахшиданд. раиси ноҳияи Данғара таъкид намуд, ки ноҳия талош дорад ба маркази асосии варзиши велосипедронӣ ва сайёҳии варзишӣ дар ҷумҳурӣ табдил ёбад. Зулфиқор Гулаҳмадзода ба аҳамияти баргузории мусобиқа ҷиҳати рушди варзиши велосипедронӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳ зоҳир кард. Озодхон Давлатшоев бошад имкониятҳои васеъ рушди варзиши велосипедрониро дар ноҳияи Данғара ёдовар шуда, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мазкурро боз як қадами устувор дар роҳи рушду тарғиб ва баландбардоштани маҳорату малакаи варзишгарони ҷумҳурӣ унвон кард. бисёр мусобиқаи хуб аст. ман миннатдории худамро ба Федератсияи велосипедронӣ ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва миннатдорам, ки чунин чорабиниҳоро дар сатҳи олӣ баргузор мегарданд. аз Хатлон як ноҳияи дӯстӣ баромад мекунем. 5 нафар духтар, 5 нафар писар дар ин мусобиқа рақобат менамоянд ва кӯшиш мекунанд, ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. умуман худи мардуми ноҳияи дӯстӣ ба намуди велосипед машғуланд ва тӯли 12 сол мешавад, ки мо бо наврасон машғулиятҳо меомӯзем ва дар мусобиқаҳо ҷумҳуриявӣ чемпионатҳо иштирок менамоем. ҳамин тавр пас аз бо тантана садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагии иштирокчиён дар хатти старт мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оғоз ёфт. дар мусобиқа садҳо нафар варзишгарони касбӣ ва ҳавасмандони велосипедронӣ аз ҳама минтақаҳои ҷумҳурӣ барои иштирок ҷамъ омада буданд. бори аввал мешавад, ки дар чунин мусобиқа иштирок менамоям ва бениҳоят шоду хурсанд ҳастам, ки ин мусобиқа дар ноҳияи мо. ман шавқ ва рағбати зиёде дорам барои дучархасаворӣ ва мехоҳам, ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. барои саломатӣ бениҳоят хуб аст. барои дигаронам тавсия медиҳам, агар хоҳанд, ки узвҳои баданашон солим бимонад, ба дучархасаворӣ машғул шаванд. марҳалаи якум ба масофаи 2 километр миёни ҳаваскорон веломарафони оммавӣ буд. дар он наврасону ҷавонон фаъолона иштирок карданд ва ин чорабинӣ имкон дод, ки онҳо ҳам аз фоидаҳои варзиши велосипедронӣ ба саломатӣ баҳра баранд, зеро велосипедронӣ ҳамчун варзиш на танҳо ҳаяҷонангез аст, балки барои беҳтар кардани ҳолати ҷисмонӣ ва рӯҳӣ мусоидат мекунад. масалан, ҳар рӯз 30 дақиқа дучархасаворӣ кардан метавонад қувватро афзоиш диҳад, устувории дилу рагҳоро беҳтар кунад ва ҳатто тавозунро такмил диҳад.
велосипедронӣ на танҳо варзиш, балки қисмати муҳими коҳиши партовҳои карбон мебошад. мувофиқи маълумоти созмони ҷаҳонии тандурустӣ, агар ҳатто 10% сафарҳои кӯтоҳи шаҳрӣ бо велосипед анҷом дода шавад, партовҳои CO2 дар атмосфера 11% кам мешавад. дар тоҷикистон ки 70% энергия аз нерӯгоҳҳои барқии обӣ ҳосил мешавад, гузариш ба велосипед ҳатто бештар муҳим аст. он имкон медиҳад ки ҳавои тозаю беолоиши кишварро ба муддати тӯлонӣ нигоҳ дорем. аз ҷиҳати рӯҳӣ велосипедронӣ стрессро коҳиш дода, ҳолати рӯҳиро беҳтар мекунад, нерӯи зеҳниро афзоиш медиҳад ва ҳатто бо табиат ва ҷомеа робитаҳои мустаҳкамтар эҷод мекунад. ман аз хурдиам ба велосипедронӣ машғул будам. акнун ҳамин сол ман дар ин озмун иштирок кардам ва хурсандам ки ҷои аввалро ишғол кардам. дигар варзишгарон хеле кӯшиш карданд ки ҷойҳои сазоворро ишғол шаванд, вале натавонистанд. мо кӯшиш мекунем ки бо солҳои дигар ҳам дар мусобиқаҳо иштирок намоем. марҳалаи дуюми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ ба масофаи 35 километр рақобати ҷиддӣ миёни варзишгарони касбӣ буд. велосипедронӣ ҳамчун варзиши касбӣ дар сатҳи байналмилалӣ асосан дар Аврупо, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Осиё баргузор мешавад ва ҳам мусобиқаҳои касбӣ ва ҳам ҳаваскоронро дар бар мегирад. тоҷикистон вобаста ба ин дорои шароити беҳамто барои рушди варзиши велосипедронӣ ва велосаёҳӣ мебошад, зеро роҳҳои кишвари мо ҳамчун яке аз беҳтарин масирҳои велосипедронӣ дар ҷаҳон шинохта шуданд ва сайёҳони душархасавор аз ҳама гӯшаҳои дунё ба ин ҷо меоянд. велосаёҳӣ на танҳо ҳаяҷон мебахшад, балки ба рушди иқтисодии маҳаллӣ мусоидат мекунад ва сайёҳонро бо фарҳанги бои Тоҷикистон аз наздик шинос мегардонад. имрӯз бори аввал аст ки дар як диёри зебоманзари Данғара мо мусобиқаи велосипедронӣ дар шоҳроҳро баргузор намуда истодаем. ин бори аввал аст ва мо тасмим гирифтем ки барои дӯстдорони варзиши велосипедронӣ низ як веломарафони оммавӣ барои тақвият бахшидани варзиши велосипедронӣ дар ноҳияи Данғара ташкил намоем ва ин иқдомро чанд рӯзе дар телевизионҳои ҷумҳурӣ мо таблиғ кардем ва тавонистем ки зиёда аз 200 нафар имрӯз дар ин майдони зебои Данғара ҷамъ намоем ва шумо шоҳиди он будед ки зиёда аз 200 нафар дӯстдорони варзиши велосипедронӣ дар ин веломарафони оммавӣ иштирок доштанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки варзиши велосипедронӣ дар ноҳияи Данғара дӯстдорони худро дорад. мо тасмим аз он дорем ки дар ноҳияи Данғара як мактаби велосипедронии ҳарфаӣ ташкил намоем ва баъд аз баргузории ин мусобиқа тасмими мо дучанд гардид ва мутмаин аз онем ки дар рӯзҳои наздик мо як мактаби велосипедронӣ дар ноҳияи Данғара ташкил мекунем. дар миқёси вилояти Хатлон барои баргузории варзиши велосипедронӣ дар шоҳро Данғара як инфраструктураи бисёр ҳам муҳимро доро будааст, яъне роҳҳои автомобилгарди хубе ки дар он дар варзиши велосипедронии шоҳро бисёр муҳим мебошад Данғара доро аст ва қабули варзишкороне ки чанд рӯз дар Данғара меҳмон ҳастанду ва рӯзҳо ин чорабиниро баргузор менамоянд, дар чорабинӣ иштирок менамоянд, дорои меҳмонхонаҳои замонавӣ мебошад ва ман мутмаинам ки дар ояндаи наздик Данғара яке аз марказҳои велосипедронии ҷумҳурӣ шуда метавонад.
баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ оид ба велосипедронӣ дар тоҷикистон аҳамияти бузург доранд, зеро онҳо на танҳо ба тарғибу рушди варзиши велосипедронӣ мусоидат мекунанд, балки ҳаводорони варзиши сайёҳӣ велосайёҳиро афзоиш медиҳанд, дучархасавориро оммавӣ мегардонанд ва ба иқтисодиёт, саломатӣ ва ҳифзи муҳити зист таъсири мусбат мерасонанд. нисбат ба кору фаъолияти Федератсияи велосипедронии Ҷумҳурии Тоҷикистон инро гуфтаниям ки мо ҳама кӯшишро ба харҷ медиҳем ки дар арсаи байналмилал мақом пайдо кунем ва варзишгарои Тоҷикистонро варзишгаро дар арсаи байналмилал муаррифӣ намоянд. Ва имсол дар душанбе чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, мо ҷоми ҷаҳонро гузарондем. Ҷоми ҷаҳон оид ба велосипедронии кӯҳӣ дар шаҳр Маунтин Байк Сити ки яке аз дастовардҳои бузурги истиқлолият ба шумор меравад ва ин чорабинӣ 500 миллион аудитория дорад ва 500 миллион аудитория яъне шахсиятҳо тавонистанд ки зебогиҳои душанберо ба воситаи мустақим ба воситаи телевизионҳо ба воситаи интернет сомонаҳои интернетӣ тамошо кунанд ва мо бо дастгирии бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Омалӣ мо дар маркази шаҳр дар дили шаҳри Душанбе дар пушти муҷассамаи Исмоили Сомонӣ дар назди Китобхонаи миллӣ тавонистем ин чорабиниро баргузор намоем ва ин ҳам бо сохтмони як майдони замонавии ҳарфавии соҳавии ин соҳаи велосипедронии кӯҳӣ буд ва зиёда аз 38 давлати ҷаҳон ба Тоҷикистон намоянда фиристода буданд ва иштирок карда буданд ва ин ҳам Тоҷикистонро дар чанд давлати дигар муаррифӣ намуд, чунки варзиши велосипедронии Mountain Bike City ин як намуде мебошад ки дар имсол дар 8 давлати дунё баргузор гардида истодааст. Баъд аз Душанбе шаҳре буд ки оғози велосипедронии кӯҳии ҷаҳониро шурӯъ мекард барои соли 2025. баъди Сан-Паулои Бразилия буд, баъд аз Душанбе, баъд аз Сан-Паулои Барселонаи Испания буд, баъд аз он давлати Сакареи Туркия буданд. Панҷум бошад навбатӣ дар Порис ин намуди велосипедронӣ баргузор меяд ки 8 давлат чарх мезанад ва Душанбе дар ҳар як давлате ки муаррифӣ мешавад ин намуди варзиш, Душанбе дар он ҷо инъикос меёбад, нишон дода мешавад ки аввалинаш дар Душанбе буд соли 2025. баргузории чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ мисли веломарафонҳои оммавӣ имкон медиҳанд ки ҳаваскорон ва варзишгарони касбӣ бо ҳам дар мусобиқа иштирок кунанд ки ин ба оммавигардонии душархасаворӣ мусоидат мекунад. мо тайёрӣ дидем дар мусобиқаи Данғара ҷои аввалро гирифтем. Хело ҳам қиин буд, яки кӯшиш кардем якум ҷо будем. дар охири мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ дар шоҳро ғолибон дар ҳама намудҳо миёни ҳаваскорон, варзишгарони касбӣ марду зан, инчунин дар намуди ҷуфтӣ ва гурӯҳӣ муайян гардида бо диплом, медал, ҷом ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ шуданд. мо аз дастаи шаҳри Душанбе иштирок дорем. аз ин мусобиқа ҳамин хел мусобиқаҳо мехоҳем ки бисёртарак шавад. Раҳошонам ина Данғара раҳошонам хела
хубтар будай. Мо аз дастаи душанбе ҳардумо ҷуфтӣ ба баромад кардем. Ҷуфтида ҷои аввал шудем мо. Мо хеле шодем ки хеле чизҳо мусобиқаҳо мегузарад ва ба мо духтарон имкон мешавад ки ҳама хел мусобиқаҳо бисёртарак шавад, бисёртарак духтаракҳо ҷалб мешаванд. Як сол мешавад ки ҳоло ман тамрин намекардам, вале дар ин мусобиқа омадам 35 километрро тай кардам, гузаштам. Барои ман хеле мушкил буд. Мо хеле хурсанд шудем ки имрӯз дар ин мусобиқа, дар ин чорабинӣ духтарҳо бонувон хеле бисёр буданд. дар байни ҳама қадар бонувон мо ҳаракат кардем ки ҷои аввалро ишғол кунем. ҳамин тавр баргузории мусобиқаҳои велосипедронӣ дар Тоҷикистон на танҳо варзиши соҳаро рушд медиҳад, балки ба рушди устувори иқтисодӣ, сайёҳати экологӣ ва саломатии миллат мусоидат намуда, мавқеи кишварро дар харитаи ҷаҳонии варзишу сайёҳӣ боз ҳам мустаҳкамтар мегардонад.